ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошинка қабул кардем ки пешкашто мекунем. мошинои арзон, мошинои сечка, Opel ва дигар мошинои ҳастанд ки арзон ҳамаш баҳри шумо омода кардем. хоб видеонаворро дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораи мо дар видео оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама, барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар номерои имо ватсаби мо рӯй кунед. мо дар видео оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 36 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошини арзони мо бо хабар шавед. марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай ваз 21014 ҳастай ки мошини молодежни ҳастай соли барояшуш 2011 солае ки судифуриш бензини холия объем моторш 7 литри простой коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 диска, ходовой, салон тоза. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад ки мошин ягон камбуди дорад. мошин ки қариб дасти як одам нагаштаг, яъне ки дарони шаҳр дорад. дигар маълумоти пурра аз худашон мегирем. дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 24500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега ки мошин тоза, ягон сараб, ина ягон расход надорад. хоб рақамошон ҳастай ки метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бо муомила мекунем. гуфтаги марҳамат занг занед. шумо агар ҳамхали мошини фурӯш дошта бошед хони реклама кардан дар номерои имо ватсаби мо рӯй кунем. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. мошини навбатӣ мо дӯстон ҳастай Opel Astra F ки дар кузифи хатчбек соли барояшуш 1997 солае ки судифуриш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошини сирошона фурӯхта мешавад ки бо нархи арзон мега соҳибшон ки мисол мошини дастии хма мега ба хотире ки сум дар кошта ба ҳамин хотире мефурӯшем. мошина мега яъне ки нижни часташ, яъне ки асраҷи мега задаги аста ки мошин қоидаби кондиционер дорад, кор мекунад, электропакет, центра замок, 4 балони нав, 4 калпак, яъне ки дискаҳои худаш, 3 моҳи дига танировка, 3 моҳи дига ҳуҷҷат, ходовой, ҳамаш кадака ки мошин ягон расход надорад. мега салонуш тоза ҳай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ ки бо агар ягон кас харидори аниқ бошад, сум дошта бошад, мега бо камтаргаша мегзарем. рақамошон дар поёни видео аста ки метавонед дигар маълумоташа гирем. фақат одамони харидор мега занг занад, беҳуда занг назанед. мега хоҳиш кардага марҳамат. Opel Astra F дӯстон дар кузифи караван соли барояшуш 1993 солае ки судифуриш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторш 1.6 простой аст, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин ҳамаҷош 100% мега як сола ҳуҷҷат дорад, 4 балони нав, 4 калпак, ходовойшам кадаги аст, салон тоза. мега мошин бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 20500 сомонӣ ки боз савдо мекунем. мега фақат одамони харидор бошанд. рақамошон дар поёни видео аста ки метавонед занг зада бештар маълумотошо аз худашон гиред. дӯстон азиз, мошина мега фақат одамони харидор бошанд, беҳуда занг назанам. гуфта хоҳиш кардагиай марҳамат. агар кадом метавонед харидор бошед метавонед дигар маълумотошо гирен. лайкотон дар лайкотон намонед. дӯстон азиз, чӣ мошине ки дар кора ба шумо дар комментари нависед, мо пешкаштон мекунем. мошини навбатӣ ҳастай дӯстон Mercedes Benz C-Class ки яъне ки сечка соли барояшуш 1996 солае ки судифуриш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторш 1.8 литр аст, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони пачка мега соҳибшон, 4 диска, хоб ходовой ҳамаш аст, яъне ки электропакет ва гази евро 4 дорад. ҳуҷҷат ҳам дорад, нагуфтан чанд хел дӯстон аст аз худашон мепресен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравошан фурӯхта мешавад бо нархи 41000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем. мега ки свети радмеш ҳамин хел селебристия. хоб кадом дӯстоне ки аз ҳамин территория призадон аз Истаравошан агар қариб бошед ё ки рафта бинед, метавонед ки мошина савдо карда харен бо муомила мекунем. гуфтагиай марҳамат. дигар маълумотошо аз худашон гирем. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯш дошта бошед ё ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан дар номерои имо ватсаби мо рӯй кунед. мо реклама мекунем.
мошини навбатӣ ҳастад дӯстон, Opel Zafira ҳастад ки соли барои 2000 солае ки суди шӯриш бензин газ дорад кор мекунад. Объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати кори қарор дорад. мошин 4 та балони миёнат, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола таъмировка дорад. Мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техника, салон тоза, дигар маълумотои пурра аз худашон дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомоне ки боз муомила ва савдо мекунем. Мегӯяд муомилаи нағз дорад, фақат одамоне ки сум дошта бошанд беҳуда занг назанад. Фақат тоқа сум вариантҳои алишӣ надорад. марҳамат дӯстоне ки агар харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед бештар маълумотша гирен. Daewoo Nexi ҳастад дӯстон ки дар кузофи хачбек соли барои 1996 солае ки суди шӯриш бензин газ дорад кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та покришкаҳои нав дорад. мегӯяд соҳибшон 4 та дискаҳои худаш, хадавой, мотор ягон ҷо дуд намекунад. мегӯяд ягон ҷош задагӣ пӯшидагӣ варид надорад. кам-кам ҳам яхе ҷои краскаш мегӯяд уже безеб шудаги хоин хай нав мекунад ки кам-кам кор дорад. мегӯяд хай ба хайр гуфтаи соҳибшон сирош нафурӯхтанд. дигар ҳамаҷош 100% ҳуҷҷатҳои газ пас ҳамаш ҳастанд. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки дигар арзон намекунем. мегӯяд хай бо намедонем дӯстон, агар шумо харидори аниқ бошед дигар маълумотша мегирем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нархаш 8000 сомон. рақамошон дар поини видео ҳастад ки метавонед бештар маълумотша аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подлиса кунем, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунем. чӣ мошин ба шумо дар кора дар комментари нависен, мо албатта пешкаштон мекунем. ВАЗ-2101 ҳастад дӯстон, соли барои 1984 солае ки суди шӯриш бензини холия, мошин газ надорад. объём мотораш 1.6 литри простой ҳастад, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони миёнат, 4 та дискаҳои худаш, ҳуҷҷатош то моҳи ноябр. мегӯяд соҳибшон мошин дар гараж хобае ки состояниш соза, мегӯяд ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомоне ки боз муомила ва савдо мекунем. мегӯяд свети раднои айхуча мошина мегирӣ мешӯя эҳсос мекунем. мошинча чотка дӯстони азиз, хай бо агар маъқултон бошанд рақамошон дар поини видео ҳастад ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гиред. навора то охираш тамошо кунем, бошад наворумна давом медиҳем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. 8 мошини фурӯшӣ дӯстон ҳастад BMW 5 Series ҳастад ки соли барои 1998 солае ки суди шӯриш бензини холия, объём мотори 2 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони нав, 4 та диска, серебристи свет, 1 сола ҳуҷҷат. мошин мегӯяд камбудиш ҳамин хай ки як каласават намекунад. мегӯяд тамом дигар маҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомоне ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мегӯяд соҳибшон хоб кадамтон агар дар кор бошад рақамошон дар поини видео ҳастад ки дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирем. мошин 100% мегӯяд ягон камбуд надорад, салон тоза ҳай пӯшидагӣ ҳам надорад. марҳамат занг зада дигар маълумоташа гиред. шумо агар ҳамин хел мошини фурӯш дошта бошед, хоҳед реклама кунед дар канали мо, метавонед ки дар номерои имо ватсап рой кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем, яъне ки фурӯшта мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда будем ки Opel Astra G, яъне ки дар кузофи караван соли барои 1999 солае ки суди шӯриш бензин газ дорад кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, салон тоза, мошин бе ягон камбудиги бештар маълумотша ба телефон метиҳем. мегӯяд айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомоне ки боз савдо ва муомила мекунем ки мошин мегӯяд бе ягон камбудӣ ҳамаш 100% хадавоӣ дорад ки состояниш соза. вариантҳои алиш дорад ки ягон мисол Zafira бошад, мегӯяд ягон Zafira фисос алиш мекунем. мегӯяд хай кадом бардорӣ ки агар Zafira алиш дорам ба ҳам хеле мисол Astra G караван кати метавонед алиш кунед. рақамошон дар поини видео бештар маълумот аз худашон. марҳамат. даҳум мошини фурӯшӣ.
Даҳ мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон ки Opel Astra F1 ки дар кузови хатчбек молодёжни мошинча соли барои шуш 1995 солае ки судишториш бензин газ дорад кор мекунад авиамотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 балони миёна 4 диска кондитсионер дорад кор мекунад мегӯяд дари пешаш электропакета. мошин ба ягон камбудия маълумотои бештараша ба телефон мегӯяд соҳибашон мефаҳмонед фақат одамони харидор да айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара яъне ки ноҳияи Исфара фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомоне ки боз камтар дига муомила мекунем мега фақат сум дар кора мега дӯстон азиз хай бо варианти вақтона пешидод ки ягон варианти алиши дошта бошад рақамошон наста ки бештар маълумотша аз худашон мегирем марҳамат занг занед. 11 мошини фурӯшӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон Opel Astra G ҳастае ки соли барои шуш 2000 солае ки судишториш бензин газ дорад кор мекунад авиамотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 диска 4 балони нав чихолаи 800 сомона. хоб мошин ба ягон камбуде кондитсионер дорад кор мекунад яъне ки ҳама ҷур 100% мега мошина барои худам тайёр карда мега не ки хай сум дар кора ба ҳамин хотир мефурӯшем хадавоишам нав кардага ки 1 сола ҳуҷҷати пурра дорад. айни ҳол дар пойтахт қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомоне ки боз камтар дига муомила мекунем мега фақат одамони харидор. марҳамат дӯстоне ки агар суми налиси дошта бошад ама хеле мошин дар кор бошад метавонед занг зада арзон карда харед марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. хоб 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон Daewoo Leganza ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем дар комментара соли барои шуш 1997 солае ки судишториш бензин газ дорад кор мекунад авиамотораш 8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон мотораш мега 100% мотор ғам наметия мега ба ягон камбудия хадавой дорад 4 балони миёна 4 дискаҳои худаш салон тоза ба ягон камбудия мега хайбу бештар маълумотша аз худашон мегирем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомоне ки боз камтар дига муомила мекунем мега фақат одамони харидор бошанд. вариантҳои алиши ҳам дорад ки метавонед вариантҳои худтона дӯстон пешкаш кунед рақамошон дар пои видео бештар маълумотша аз худашон гиред марҳамат. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед хоҳед дар реклама мондан дар фурӯш мондан ё ки замин квартира мошин чизе ки барои реклама дорем дар номерои имо васаи мо рӯй кунем дар видео оянда реклама мекунем. агар ки ба шумо мошин дар кор дар комментари нависед ки чӣ хел мошин кадом сол то чанд сомона дар комментари пурра карда нависед мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ буд. то видео оянда худои нигҳбонӣ амаи шумо.